хабаргузории рейтерс рӯзи 8а августи соли д0а23 ботакя ба манобеи худ дар департаменти давлатӣ ё вазорати корҳои хориҷии амрико ва котиби давлатии амрико энтони блинкон хабар медиҳад ки ҳукумати амрико ба ду кишвари аврупоӣ дания ва ҳолланд иҷозат додааст ки тайёраҳои ҷангии нави ф 16и сохти амрикоро ба украина бидиҳанд бино ба гузориши рейтерс энтони блинкен дар номаҳояш ба вазирони хориҷаи дания ва ҳолланд навиштааст ки ҳукумати амрико дар мавриди ирсоли ҳавопаймоҳои нави ф16 ба украина мувофиқаст дар ин мактуб ки нусхаи он ба дасти рейтерс расидааст блинкен аз ҷумла навиштааст ки мани ҳимояи комили аёлоти мтаидаи амрико дар мавриди омӯзиш додани пилотҳои украинӣ тавассути мураббиёни ҳирфаи мавҷуда ва дар оянда интиқол додани ҳавопаймоҳои ф16 аз суи муттаҳидони амрико ба украина эълон мекунам ҳамчунин ин мақомдори амрикоӣ таъкид намудааст ки бисёр зарур ва ҳаёти аст ки украина битавонад дар баробари таҷовузи русия ва поймол шудани истиқлолаш аз худ дифоъ кунад вазири хориҷаи дания ларс локе расмунсен низ ризояти амрико барои ба украина додани ҳавопаймоҳои ф16 баъди анҷоми омӯзиши пилотҳои украиниро тасдиқ кард расмунсен дар мусоҳиба бо радиои дания гуфт дигар ягон монеъ барои ба украина фиристодани ин ҳавопаймоҳои ҷангӣ боқӣ намондааст президенти амрико ҷо байден низ моҳи майи соли ҷорӣ аз барномаҳои дания дар мавриди омӯзиши халабонҳои украинӣ пуштибонӣ намуда хостори роҳандозии як пойгоҳи омӯзишии дигар дар руминия низ шуда буд вазири дифои дания таъкид карда буд ки копенгаген умедвор аст ки дар аввали соли дуҳазору бистучор натиҷаҳои ин омӯзишҳоро дар фазои украина бубинад ба гуфтаи коршиносони низомӣ агарчи украина бо ба даст овардани ҳавопаймоҳои фшондаҳ самти ҷангро тағйир ҳам надиҳад вале нуфузи ҳавопаймоҳои русия дар осмони украинаро хеле заифтар мекунад аз ҷумла ҳавопаймоҳои ф1ш метавонанд барои ҷилавгирӣ аз ҳамлаҳои мушакҳои балистикӣ ки ба сӯи шаҳрҳои украина шиллик карда мешаванд истифода шаванд ва аз ин тариқ пеши роҳи кушта шудани аҳолии осоиштаро бигиранд мушоҳидаҳо дар давоми нак қариб якуним сол ҷанги зидди русия бо украина нишон дод ки як нуқтаи аз ҳама заифи қувваҳои мусаллаҳи украина нирӯҳои ҳавоиаш аст